ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи иттилооти навидро бо шарҳи муҳимтарин хабару рӯйдоди рӯз манзур медорем. имрӯз ҷумъа санаи 27 майи соли 2022 милодист. дар студия бо шумо муборизи муҳаммад. оғозан бо фишурдаи гузоришоти барнома ошно шавед. бо мақсади пешгирӣ аз ҳодисоти сӯхтор дар майдонҳои ғаллазор масъулин бо деҳқонон мулоқот доир намуданд. дар шаҳри Хуҷанд баргузории амалиёти мақсадноки бачаҳо идома дорад. дар коҳи Суғдиён консерти ҳисоботии омӯзгорону донишҷӯёни коллеҷи санъати ба номи Содирхон Ҳофиз доир шуд. даҳҳо нафар ба назди бинои Конгресси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҷамъ омада талаб карданд ки назорат аз болои гардиши аслиҳа дар кишвар пурзур карда шавад. рӯзи ҳафтуми тамринҳои мунтахаби Тоҷикистон дар Дубай таҳти роҳбарии мутахассиси хорватӣ Петр Сегерт ба анҷом расид. дар вилояти Суғд бо мақсади пешгирӣ аз ҳодисоти сӯхтор дар майдонҳои ғаллазор масъулин бо деҳқонон корҳои фаҳмондадиҳӣ анҷом доданд. аз ҷумла чанде пеш кормандони раёсати хадамоти оташнишонии вилояти Суғд бо роҳбарияти кишоварзӣ, масъулин ва раисони хоҷагиҳои деҳқонӣ мулоқот намуда дар бораи риояи ҳатмии қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор ҳангоми ҷамъоварии ҳосил сухан гуфтанд. Муниса Атаева дар ин бора гузориш омода кардааст. дар бошгоҳи бригадаи 20-уми ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба номи Абдураҳим Ҷумаев корҳои фаҳмондадиҳӣ оид бар зидди сӯхтор аз тарафи раёсати хадамоти давлатии оташнишонии вилояти Суғд гузаронида шуд. дар ин ҷамъомад ҳамаи раисони хоҷагиҳои деҳқонӣ иштирок доштанд. мақсад аз баргузории мулоқот эми нигоҳ доштани ғалладонагиҳо аз сӯхтор арзёбӣ гардид. иттилоъ дода шуд ки соли гузашта бар асари риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор 22 ҳолати сӯхтори ғалладона ба қайд гирифта шуда он боиси ҳисороти молӣ гардидааст. сардори шӯъбаи назорати давлатии бехатарӣ аз сӯхтори раёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ дар вилояти Суғд Қаҳрамон Қодирзода иброз дошт ки бештари хоҷагиҳои деҳқонӣ баҳри таъмини бехатарӣ аз сӯхтор аз роҳбарон ва шахсони масъули хоҷагиҳои деҳқонӣ иҷоравии ёрирасон кооперативҳои истеҳсолӣ талаб мекунанд ки ҳангоми ҷамъоварии зироати ғалладона ва хошоки дурушт ба тамоми талаботҳои оддитарини бехатарӣ аз сӯхтор риоя намоянд. ба ҳодисаҳои нохуши сӯхтор ҳангоми ҷамъоварӣ, кашонидан ва захираи зироатҳои ғалладона ва хошоки дурушти чорво аз ҷониби сардори раёсати хадамоти давлати оташнишонӣ якҷоя бо сардори сайраёсати кишоварзии вилояти Суғд нақши чорабино таҳия намуда дар ҳудуди вилояти Суғд чорабинои оташнишони комплекси ғалла ҷорӣ карда шудааст. мақсад аз гузарондани амалиёти ғалла ин пешгирӣ ва роҳ надодан ба ҳодисаҳои нохуши сӯхтор ҳангоми ҷамъоварӣ ва кашонидани зироатҳои ғалладонагӣ. дар рафти ҷамъомад масъулини раёсати хадамоти давлатии оташнишонии вилояти Суғд таъкид карданд ки дар шароити саҳроӣ нигоҳдорӣ ва пур кардани маҳсулоти нафтӣ бояд дар майдончаҳои махсусе ки аз алафи хушк тоза карда шуда атрофашон дар фосилаи на камтар аз 4 метр шудгор карда шавад. ин кор ба хотири пешгирии сӯхтор дар саҳро мебошад, зеро ғалладонагиҳои хушк зуд оташ мегиранд. бояд тракторҳое ки бо ҷамъоварии ғалладона машғул мебошанд, сараввал ронандаҳои тракторҳо бояд аз дастури минимуми техникии бехатари аз сӯхтор гузаронида соҳиби шаҳодатномаи бехатари аз сӯхтор гардида баъди он нақлиётҳои онҳо низ барои фаъолият аз санҷиши техникӣ бояд гузаронида шуда ҳатман бо шароро хомӯшкунак ва олотҳои аввалиндараҷаи сӯхторхомӯшкунӣ бояд таъмин бошад. мувофиқи фармони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, қарори раиси вилояти Суғд ва тавсияи мутахассисони раёсати хадамоти давлатии оташнишонии вилоят сӯзонидани ангор, боқимондаи пояҳои ғалладона ва афрӯхтани оташ дар саҳро иҷозат дода намешавад. хирманҳои ғалладонаро дар масофаи на камтар аз 50 метр аз биноҳо, хонаҳои истиқоматӣ ва аз майдони ғалладона дар масофаи на кам аз 100 метр бояд бунёд намоянд, зеро ин ҳолат ба бехатарии сӯхтор мусоидат хоҳад кард. Муниса Атаева ва Лиҷонду Исматов, Азия. طبق تحلیل‌های رسمی نوابسته از چاره‌های اندیشیده‌شده در دوره 4 ماه و 20 روز سال 2022 در راه‌های نقلیاتگردی حدود ولایت 13 حادثات راه و نقلیاتی با اشتراک کودکان و نورسان به قید گرفته شده است که بر اثر آنها 1 نفر هلاک گردیده 13 نفر جراحت‌های گوناگون جسمانی برداشته‌اند.
бо мақсади пешгирии содиршавии ҳодисаҳои роҳу нақлиёт бо иштироки ноболиғон ва пурзур намудани корҳои тарғиботию ташвиқотӣ дар байни аҳолӣ аз санаи 25 май то 5 июни соли 2022 дар қаламрои вилоят бо ҷалб намудани қувваю воситаҳои дигар, хадамоти милитсия, намояндагони ташкилотҳои ҷамъиятӣ, маориф ва васоити ахбори умум амалиёти мақсадноки бачаҳо ташкил ва гузаронида мешавад. аз ин лиҳоз аз ҳамаи иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ хоҳиш ва талаб карда мешавад ки дар муддати гузаштани амалиёти мазкур ва баъд аз он низ ба талаботҳои қоидаҳои ҳаракат дар роҳ қатъиян риоя намуда баҳри таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳо ва пешгирии садамоти нақлиётӣ бо иштироки ноболиғон саҳмгузор бошанд. идомаи барномаи иттилоотии навид. дар толори кохи суғдиёни маркази вилоят консерти ҳисоботии омӯзгорону донишҷӯёни коллеҷи санъатӣ ба номи Содирхон ҳофизи шаҳри Хуҷанд доир гардид. чорабинии мазкур бахшида ба 25-уми солгарди ваҳдати миллӣ ва 30-солагии иҷлосияи таърихии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шуд. бояд гуфт ки дар чорабинӣ сардори раёсати фарҳанги вилояти Суғд ва меҳмонон ширкат намуданд. кохи фарҳанги суғдиён фазои идона дошт. дар инҷо муҳассилини коллеҷи санъатӣ ба номи Содирхон ҳофизи шаҳри Хуҷанд бо нишон додани ҳунару маҳорати хеш меҳмононро пешвоз гирифтанд. дар толори намоишӣ маҳсули меҳнати тарбиятгирандагони шӯъбаи рассомӣ нишон дода шуд. онҳо бо истифода аз жанрҳои гуногун офаридаҳои хешро дар мавзӯи мухталиф пешниҳоди бинандагон намуданд. паноҳҳои кундал иҷро карда шуда яке аз намудҳои санъати қадимаи тоҷик мебошад. гузошта шуд курсиҳои мисол 6 кунҷа 4 кунҷа хеле бо нақшу нигори миллӣ орододагӣ намоишро хеле сифати баланди эҷодии онҳоро нишон дода метавонад. ба ғайр аз ин дар мо гурӯҳи ҳайкалтарошӣ аст ки бевосита ҳайкалчаҳои дастгоҳи сохташударо ба намоиш гузоштем ки бевосита дар ин ҷо аз ҳайкалҳои бузургони халқи тоҷикро иҷро кардаанд симоҳои онҳоро. бевосита мо Камоли Хуҷандӣ ё Темурмалик дигар қаҳрамонҳоро бо як маҳорати баланд донишҷӯён иҷро кардаанд. устодону донишҷӯёни коллеҷи санъатӣ ба номи Содирхон ҳофизи шаҳри Хуҷанд консерти ҳисоботӣ доир намуданд. дар он волидайни донишҷӯён ва собиқадорони соҳаи фарҳанг ҳамчунин масъулини раёсати фарҳанги вилоят иштирок намуданд. барномаи ҳисоботии донишҷӯён 19 бахшро дар бар гирифт. дар он ансамблҳои рақси яҳкасароён, шашмақомхонон, оркестри зарбиву нафасӣ, симфонӣ, созҳои халқӣ ва ғайраҳоро баромад намуданд. ҳар як суруду оҳанг бе истифодаи фонограмма ба таври зинда пешниҳод гардид. من قریب که 50 سال می شود که در کنسرت های خاتموی جنبستی همین کالج آموزشی اشتراک میکنم و در صحنه خود تئاتر باشد، خانه فرهنگ باشد، خود تئاتر جوانان باشد، جوانان نورسخا در اینجا باشد، یک استادان صنعتی آینده تاجیک میبینم. صنعتی هم خلقیه هم صنعتی کسبیه. من امروز اگر اهمیت دادگی باشد در کنسرت امروزه هم خارسرایانی کسبی بودند، هم گویم رقاصانی کسبی بودند، هم نوازندگانی کسبی بودند. در قطار اسباب‌های خلقی ملی ما اسباب‌های اروپایی که در تمام دنیا رو معرفی میکنند گویم نمایش داده شدند، اجرا کرده شدند. дар коллеҷи санъати ба номи Содирхон ҳофизи шаҳри Хуҷанд 252 нафар таҳсил мекунанд ки соли равон 64 нафари онҳо хатм мекунанд. инчунин дар шӯъбаи ғоибона 175 нафар ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. дар коллеҷи мазкур 14 шӯъба амал менамояд ки донишҷӯён аз рӯи 20 ихтисос таҳсил доранд. имрӯз мо шоҳиди он гаштем ки чхеле ки гуфтам як сола маҳсули кори ҳам муаллимону ҳам донишҷӯёнро дидем. ҳама мо бениҳоят ана ҳамин рӯз дар охири ҳар сол соли хониш мепоем ки ҳамин кай консерти ҳисоботӣ
колледжи санаат мешавад ва мо чеҳраҳои навро аз ин ҷо мебинем, як фикрҳои нав дар саҳна мебинем, як навозишҳои нав ва дигар ва гайра. барое ки худатон аҳамият дидитон ки ҳама баромадҳо бо овози зинда, навозиши зинда шудааст. ин хеле ва хеле кори мураккаб аст. ҳамаи шумо инро медонедон. ногуфта намонад ки дирӯз маълимаи азиз бо ансамбли бибиҳо аз озмун фестивали байналхалқӣ ки дар ҷумҳурии ӯзбекистон баргаштанд, як бори дигар на танҳо ба мо, ба ҳамаи дунё як бори дигар исбот карданд ки мо тоҷикон хеле мероси фарҳангии бойро дорем. дар ҷанбасти чорабинии мазкур барои иштироки фаъолонаи донишҷӯён аз ҷониби иштирокдорон баҳои баланд дода шуд. инчунин чанд нафар бо сипоснома сарфароз гардиданд. муниса атаева, валиҷон дӯстматов, Азия. дар шаҳри Исфара бо мақсади пешгирӣ аз шомилшавии сокинон, махсусан ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои гурӯҳҳои ифротгаро мулоқоти судманд доир гардид. дар ин мулоқот ки бо сокинон ва масъулини шаҳр сурат гирифт, раиси шаҳр, намояндагон аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигарон ширкат намуданд. дар ин бора ҳамкасбонамон аз шаҳри Исфара гузориш таҳия кардаанд. дар қасри фарҳанги шаҳр таҳти унвони оқибатҳои ногувору таассубу хурофотпарастӣ ва омилҳои пешгирии он дар ҷомеа мулоқот доир гардид. дар мулоқот раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода, мушовири калони бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Нурулло Оқилзода, раиси кумитаи иҷроии ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон Рудобаи Мукаррам, муовини раиси кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросим Абдураҳмон Ваҳобзода, раиси шӯрои уламои марказии исломӣ Саид Мукаррам Абдуқодирзода, фаъолони шаҳр, намояндагони ҳифзи ҳуқуқ, кормандони ҷамоатҳои деҳот, имомхатибон, собиқадорону ҷавонони шаҳр иштирок доштанд. мулоқотро раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода ифтитоҳ намуда бо баробари хайрмақдам гуфтани меҳмонон изҳор дошт ки мулоқоти мазкур бо ташаббуси ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон доир мегардад. мушовири калони бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Нурулло Оқилзода зимни суханронии хеш аз ҷумла гуфт ки тоҷикон таърихан миллати фарҳангӣ ва халқи сулҳпарвару сулҳофар мебошанд. имрӯзҳо таҷрибаи сулҳи тоҷикон аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ мавриди омӯзишу дастгирӣ қарор гирифта, чун падидаи нодири фарҳанги сулҳофаринӣ пазируфта шудааст. ҳамин аст ки имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ ташаббусҳои Тоҷикистонро доир ба ҳалли масоили муҳими минтақа ва ҷаҳон истиқбол менамояд, гуфт ӯ. ин ҳам аз нуфузу аҳамият ва мақому мартабаи созишномаи сулҳи тоҷикон шаҳодат медиҳад. ҳаводиси фоҷиабору харобиовари охири асри гузашта моро ҳамеша ҳушдор медиҳанд ки барои эмин нигоҳ доштани сулҳу субот дар ҷомеа, таҳкими ваҳдати миллӣ ва таъмини ҳаёти осоиштаи халқамон ҳамеша ҳушёру омода бошем. раиси шӯрои уламои марказии исломӣ Саид Мукаррам Абдуқодирзода изҳор дошт ки имсол мардуми шарифи тоҷикистони соҳибистиқлол 25-солагии ваҳдати беназиру беқиёси кишварамонро ҷашн мегиранд. ба таъкиди ӯ дар толеи ин солҳо ки барои миллати сарбаланду фарҳангпарвари тоҷик марҳилаи бобарори созандагии пешрафт ба ҳисоб меравад, воқеан ҳам ба дастовардҳои беназир ноил гаштем ва сатҳу сифати зиндагии мардум ба маротиб баланд гардид. ваҳдати миллӣ барои миллати сарбаланду фарзона ва мутамаддини тоҷик ба омили эътимодбахшу тақдирсоз табдил ёфт, барои ҳамешагӣ вориди рӯзгори мо шуд ва пояҳои сулҳу субот ва давлатдориамонро таҳким бахшид, зикр намуд Мавсуф. ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон ҳамеша ҷиҳати амалисозии ҳадафҳои стратегии миллӣ ва дастуру супоришҳои пешвои миллат раиси ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки зимни ироаи паёми навбатиашон ба Маҷлиси олӣ зикр гардиданд, талош меварзад. тавре Саид Мукаррам Абдуқодирзода тазаккур дод, амалҳои террористию экстремистӣ зуҳуроти номатлубианд ки ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш оварданд.
воқеан тоҷикистони соҳиби истиқлол ҳамеша дар сафи пеши мубориза бо ин зуҳуроти даҳшатноку нафратовар қарор дорад. Террорист миллат, ватан ва дину мазҳаб надошта, мубориза бар зидди ин зуҳурот муттаҳид шудани ҳамаи кишварҳои дунёро дар пешорои ин хатари умумӣ тақозо менамояд, изҳор намуд ӯ. Бинобар ин ҳар яки моро имрӯз зарур аст ки ба муқобили чунин афроду гурӯҳ сарҷамъона мубориза бурда, барои нигоҳ доштани арзишҳои миллӣ кӯшиши зиёд ба харҷ диҳем. Муовини раиси кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросим Абдураҳмон Ваҳобзода аз масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара даъват намуд ки зимни баргузории тӯю маъракаҳо ба қонуншиканӣ роҳ надиҳанд. дар раванди мулоқот сархатиби масҷиди ҷомеаи ҳоҷиёни шаҳр Насруллохон Азизов, сарвари маркази алоқаи пошта Саҳобахон Ҳусейнова, директори филиали донишгоҳи технологияи Тоҷикистон дар шаҳри Исфара Музаффар Холиқзода, сармуҳаррири рӯзномаи Насими Исфара Абдумуталлиб Шарипов ва чанде дигар иштирокчиёни чорабинӣ вобаста ба масъалаҳои баррасишаванда фикру андешаҳояшонро иброз доштанд. даҳҳо нафар ба назди бинои Конгресси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико омада талаб карданд ки назорат аз болои гардиши аслиҳа дар кишвар пурзур карда шавад. Ин ва дигар хабарҳои хориҷи кишвар дар таснифи ҳамкоронамон. даҳҳо нафар ба назди бинои Конгресси Амрико омада талаб карданд ки назорат аз болои гардиши аслиҳа дар кишвар пурзур карда шавад, аммо кӯшиши демократҳо барои шадидтар кардани қонунгузорӣ дар Сенат ноком анҷом ёфт. лоиҳаи қонун дар бораи мубориза бо терроризми дохилӣ ки метавонад баҳсро дар бораи маҳдудиятҳои минбаъда боз кунад, аз ҷониби ҷумҳурихоҳон баста шуд. рӯзи сешанбеи гузашта хонандаи мактаби миёна Салвадор Рамоси 18-сола дар як мактаби ибтидоӣ дар Техас 19 кӯдак ва 2 омӯзгорро паронида буд. ҳамлагар ҳангоми боздошт безарар карда шуд. муфаттишон таҳқиқ мекунанд ки оё воқеан барои расидан ба ҳамлагар ба полис 40 дақиқа лозим буд ё на. дар Париж намоиши эътирозии кормандони беморхонаҳо баргузор шуд. онҳо аз шароити кор ва кам шудани катҳои бемористонҳо аз сабаби нарасидани кормандони тиб норозигӣ баён намуда, мегӯянд ки вазъ дар тобистон фоҷиабор хоҳад шуд. ба навиштаи рӯзномаи Паризен, тақрибан 120 хадамоти ёрии таъҷилӣ дар Фаронса дар кори худ душвориҳои ҷиддиро эҳсос мекунад. дар Аморати Муттаҳидаи Араб аввалин ҳолати сироятёбӣ ба бемории сурхаки маймун ба қайд гирифта шудааст. дар ҳамин ҳол ин беморӣ дар Аврупо васеътар паҳн мешавад. рӯзи чоршанбе дар Чехия ва Словения дар беморон сурхаки маймун ошкор карда шуд. дар Бритониёи Кабир аллакай 78 ҳолат, дар Португалия тақрибан 50 ҳолат ба қайд гирифта шудааст. вазири тандурустии Фаронса Бриджит Бургиньон аз пажӯҳишгоҳи Луи Пастер дидан кард ва дар он ҷо вазъро бо олимони ин кишвар баррасӣ намуд. давраи инкубатсионии беморӣ аз 1 то 3 ҳафта буда, аломатҳо табларза, дарди сар, дарди мушакҳо, хастагӣ ва обакҳое мебошанд ки метавонанд дар тамоми бадан паҳн шаванд. ба ақидаи бархе аз олимон, эмкунӣ бар зидди бемории сурхак метавонад як муҳофизати муассир аз ин маризӣ бошад. ҳунарпеши амрикои Рэй Лиотта дар ҷумҳурии Доминикан дар синни 68 солагӣ даргузашт. ӯ соли 1990 пас аз нақш дар драмаи ҷиноии ҷавонони пуршарафи коркардон Мартин Скорсезе маъруфият пайдо карда буд. Рэй Лиоттаро наслҳои оянда ҳамчун актёре мешиносанд ки қаҳрамони бозии компютерии GTA Voice Cityро овоз додааст. дар ҷумҳурии Доминикан Лиотта дар наворбардории филми Обҳои хатарнок иштирок мекард. киштии кайҳонии Старлайнери ширкати Боинг рӯзи чоршанбе ҳамагӣ 4 соат пас аз ҷудошавӣ аз истгоҳи байналмилалии кайҳон дар Нью-Мексико фуруд омад. ба ғайр аз корношоямии муҳаррик ва системаи сардкунӣ, парвози Старлайнерро пас аз 2.5 соли нобарории аввалин кӯшиш ва ба таъхир афтодани парвоз соли гузашта метавон бо муваффақият арзёбӣ кард. мегузарем ба хабарҳо аз олами варзиш. рӯзи ҳафтуми тамринҳои мунтахаби Тоҷикистон дар Дубай таҳти роҳбарии мутахассиси хорватӣ Петр Сегерт ба анҷом расид. дар натиҷаи қуръакашии даври ниҳоии ҷоми Осиё 2022 оид ба футзал, мунтахаби Тоҷикистон дар гурӯҳи Б ҷой гирифта бо дастаҳои Ӯзбекистон, Баҳрайн ва Туркманистон бозӣ мекунад. аз рӯи натиҷаи қуръакашӣ 4 гурӯҳ иборат аз 4 дастаӣ ҷудо карда шуданд ва аз ҳар гурӯҳ 2 дастаи беҳтарин ба даври чорякниҳоӣ роҳ меёбанд. бояд гуфт ки марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 2022 оид ба футзал аз 27 сентябр то 8 октябр дар Кувайт баргузор мешавад. натиҷаи қуръакашии марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё оид ба футзал чунин аст:
است. گروه آ کویت، عراق، تایلند، عمان. گروه ب ازبکستان، بحرین، تاجیکستان، ترکمنستان. گروه اس ایران، لبنان، تایبه چین، اندونزیا. گروه د ژاپن، ویتنام، کره جنوبی و عربستان سعودی. روز هفتم تمرین‌های منتخب تاجیکستان در دبی تحت رهبری متخصص خربتی پتر سکرت به انجام رسید. منتخب تاجیکستان تحت رهبری مربی تربیت جسمانی ولادیمیر کرونیچ در تالار ورزشی مشق بدن نموده، شامگاهان در میدان فوتبال بازی کردند. فوتبالبازان منتخب تاجیکستان در جمع آمدی تعلیمی و تمرینی در دبی در حالت خوب قرار داشته با روحیه خوب ورزشی آماده میشوند. گروه طبی تحت رهبری فاروق اویزف به بازیگران کمک میکنند تا آنها همیشه خود را سالم و بردم احساس کنند. حالا در تیم ملی تاجیکستان 20 بازیگر در جمع آمدی تمرینی در امارات متحده عرب حضور دارند. به دست نیم حمایتگری تیم یونایتد سیتی فیلیپین امیربک جورابویف و حملهگری مکترالی قزاقستان شریدین بابویف شامل شدند. 5 لگیونری باقی مانده حمایتگران وحدت خانونوف، منوچر سفارов، هر دو پرسپولیس ایران، دوران جان ارگاشف بنیادکار ازبکستان، زایر جورابویف سرخان ازبکستان، اینچنین نیم حمایتگر پرویز جان عمربویف از لوکوموتیو بلغارستان رسوی نزدیک به هیئت همراه میشوند. دسته منتخب هاکی کانادا در اوورتایم بازی چهارمین چمپیونات جهان در فنلاندیا بر شوئیسیا پیروز شد. واقعی که در تمپره برپا گردید با حساب 4-3 به فایده کانادایی ها انجام یافت. رایان گریوز در دقیقه 42، پیر لیوک دوبوا در دقیقه 59، متیو بارزال در دقیقه 59 و دریک بیترسن در دقیقه 61 از دسته کانادا بهترین بودند. شوئیسیایی ها کارل کلینبرگ، ویلیام نایلندر و ماکس فریبرگ ضربه ها را به هدف رسانیدند. چمپیونات جهان 29 مای به آخر میرسد. دسته‌های منتخب روسیه و بلاروس به دلیل تحریم‌های فدراسیون بین‌المللی هاکی در این مسابقه اشتراک نمی‌کنند. جای دسته روسیه را دسته فرانسه اشغال کرد، بلاروس ها را افسریگی ها عوض کردند. عجیب است. در چلسی بریتانیای کبیر چون انانه نمایشگاه گل‌ها با نام چلسی فلاور شو دایر گردید. همه سال در لندن ساکنان میتوانند بهار را با تمام زیبایی‌اش در نمایشگاه گل‌های باغ که از جانب جمعیت شایگری باغپروری تشکیل کرده می شود احساس کنند. امسال این نمایشگاه از 24 تا 28 مای در حدود طبابتگاه رایال چلسی در لندن برگزار می شود. در 13 باغ‌های نمایشی بیش از 3000 رستنی‌ها به معرض تماشا گذاشته شده است. اشتراکچیان نمایشگاه دایر به چطور به هم پیوستن رستنی‌های خودرویی با رستنی‌های خانگی بسیار ساله، گردآلودی کدام گل‌ها را زنبورها بیشتر دوست می‌دارند و غیره دایر بر رستنی‌ها معلومات می‌گیرند. یک قسمی نمایشگاه بر رویدادهای مهم اجتماعی و طبیعی این کشور بخشیده شده است. بینندگان عزیز، در فرجام برنامه با وضع آب و هوا برای پگاه سنه 29 مای آشنا شوید. موافق معلومات آب و هوا سنجان پگاه در مرکزی ولایت شهر خوجند هوای تغییر یابنده در نظر است. هوا روزانه 19-21، شبانه 15-18 درجه گرم خواهد شد. شمال از سمت جنوب و غرب 3-6 متر در هر ثانیه می‌وزد. بینندگان ارجمند، این بود شرح مهمترین واقعه و رویداد روز. در همین جا برنامه اطلاعاتی نوید به انجام میرسد. تنسیت و خانه آباد باشید و با برنامه‌های سیمای ما بمانید.